салом дӯстон, дар Премер-лигаи Англия чанд бозии дигари даври сеюм доир шуданд. Мушкилтар аз ҳама пирӯзӣ барои Ливерпул сурат гирифт ва ин дар рақобат зидди дастаи 20-уми чемпионат буд. Шеффилд ҳам албатта то дақиқаи 76-ум дар Энфилд ҷон мекард, вале шогирдони клуб ахиран дар охири бозӣ кори хирсро тамом карданду дигар бора ба садри ҷадвал баргаштанд. Арсенал ва Сити бошанд бе ягон асабонияту масрафи энергияи зиёдатӣ ҳарифонашро шикаст дода аз паси Ливерпул боло равонанд. Лекин рақобат дар Стенфорд Бриҷ миёни Челси ва Манчестер Юнайтед рангину пургол сурат гирифт. Биёед дар бораи ҳама ин бозиҳо пурратар гап мезанем. Як лайки қиматбоҳои худро гузариду моро то охир ҳамроҳӣ кунед. Дӯстон, тамошои бозиҳои футболиро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Дар бозии асосии имшаб миёни Челси ва Манчестер Юнайтед баъди ҳисобии барвақтии 2-0 соҳибони майдон гумон мерафт ки кор аллакай тамом аст, вале дубли Гарначо бар рафти рақобат ранги дигар бахшид. Ҳисоби 3-3 ҳам барои мизбонон сахт нафорид, зеро онҳо Кол Палмер доранд ки билохира бо хетрики худи ҳисобро 4-3 намуд. Пирӯзии 4-3 зидди дастаи шашум барои тими 12-ум албатта корномаи бузург аст. Дербии лондонӣ миёни Тоттенхему Вестхэм 1-1 анҷом шуду бозингарони Брайтону Брентфорд бошанд бе гол аз майдон берун шуданд. Акнун чанд сухан дар бораи Премер-лигае ки ба андешаи ман дар идома ба таври зайл сурат хоҳад гирифт. Ин ҳам аз таҷрибаи мавсимҳои қаблӣ ки оқибати корро пешгӯӣ кардан мумкин аст. Дақиқан Арсенал ва Ман-Сити ҳарифони худро торумор карда интизори иштибоҳи Ливерпул мешаванд, вале аз як тараф бачаҳои клуб мумкин иштибоҳ накунанд. Ангеза дар бозиҳои боқимонда ҳар се ин дасторо то ба охир водор мекунад ки ба қавле калову пӯст дар сангари дигар дастҳои ба чемпионшип мерафта аллакай муайян шудаанд. Дар Англия бисёриҳо бовар доранд ки мавсими оянда Премер-лигаи Англия 5 рохат ба Лигаи Чемпионҳо мегирад. Яъне рақобат миёни Тоттенхем ва Астон Вилла шартӣ аст. Аз Астон Вилла ҷомеаи англисӣ ҷоизаи аврупоӣ интизоранд. Дар шаҳри Бирмингем аз соли 1982 то ҳол касе ҷоизаро надидааст. Аз ин рӯ бозиҳои боқимонда бо ин даста ҷолибияти худро хоҳанд дошт. Бозиҳои Тоттенхем зидди дастҳои топ 3 ҳам маъниву ҷолибияти худро доранд. Ҳамчунин бозиҳои боқимондаи МЮ ва Челси барои тамошо аст, агарчи ҳарду аз рӯи мавқеашон дар ҷадвал ҳеҷ ҳадафе надоранд, аммо бо иштироки онҳо бозиҳо то як андоза хандаовар ҷараён мегирад. Шумо дар идома аз Премер-лигаи Англия чӣ интизориҳо доред? Андешаҳои худро дар комментария нависед. Ин барои мо бисёр ҷолиб аст. Байер ҳоло расман чемпион нашудаву требл ҳам накардааст, вале аз барои бозингаронаш аллакай ҷанг сар шуд. Масалан, ба хотири харидани Флориан Виртс дастҳои дигар не, балки Реал ва Манчестер Сити дар муборизаанд. Ин дастаҳоро фаворит дар харидани Виртс мегӯям ва кор аз оғози тобистон аллакай сар мешавад. Сомонаи трансфер маркет бозингари олмониро 110 миллион евро нарх кардааст. 13 голу 18 партофти голӣ аз 39 бозӣ оморе гардид ки барои Виртс чунин нарху наво ва барои Байер чунин фазоро созмон додааст. Виртси 20 сола ки ҷавону ояндадор аст, бо чунин шакли бозӣ ва нишондодҳои оморӣ дар чунин дастаҳои даъвогар метавонад сарбаландона бозӣ кунад. Барзами иштиёқи Реалу Сити боз Ливерпул ҳам аз барои Флориан даъвогар аст, вале тарафдори гузариши Виртс ба Реал ҳамчунин ширкати Адидас аст. Ин ширкат мехоҳад ки Виртс ба Мадрид гузариш анҷом диҳад, аммо худи Флориан аз Байер то соли 2025 рафтанӣ нест. Агар ба мантиқи гузариши Виртс ба Реал андеша кунем, ӯ метавонад баҳри курсиҳои эҳтиётӣ он ҷо равад. Беллингем бозингари асосӣ аст ва ҳатто як нафар бо номи Браҳим Диаз ҳатто курсиҳои эҳтиётиро ҳам банд кардааст. вале аз ҷониби дигар агар Реал Виртсро наорад, бозингари ҷавони дигарашро аниқ гусел карда нест. Реал Мадрид мехоҳад туркии ҷавони худро ба Реал Сосидад ба иҷора фиристад. Арда Гулер бо рафтани яксола ба Сан Себастьян баҳри касби таҷриба меравад, зеро бо нишастан дар курсиҳои эҳтиётӣ на корбуд мешаваду на таҷриба худ аз худ пайдо мешавад. Ин мавсим Арда дар сафи Реал 7 бозӣ гузаронида 1 гол ҳам задааст, вале барои ҷойгирӣ дар ҳайати асосӣ ва пайдо
пайдокунии вақти бештари бозӣ бояд ки аз таҷрибаи бештар бархурдор будан зарур аст. ба иҷора рафтани Арда Гулер албатта ҷиҳатҳои мусбии худро дорад, вале ӯ бояд он ҷо аввал рафта аз Месси Ҷопунӣ маслиҳатпурсӣ кунад, зеро шумораи иҷораҳои Такефусу Кубо ҳам як замон бештару бештар шуданд ва бо ҳамин Таке аз Реал рафт. Новобаста аз оне ки Кубо дар Реал Сосидад аз нафарони калидист, вале будани бозингари Реал Мадрид худ баробар ба қаҳрамонист. ба ҳамин тамом боридарам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.